ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази абдулмаҷид ва салом бар абдулҳамидова. дар доираи иқдомҳои башардӯстона ва дастуру супоришҳои бевоситаи асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми Сурия ки дар натиҷаи заминларза зарар дидаанд дар ҳаҷми 50 тонна кӯмакҳои башардӯстона фиристода шуд. гузориши Нуралӣ Сафомуддин ва Баҳодури Истам. бо супориши асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба зарардидагони зилзилаи шадид дар ҷумҳурии арабии Сурия кӯмаки башардӯстона фиристода шуд. кӯмаки башардӯстона аз маводи ғизоӣ аз қабили равған, шакару биринҷ, макарон ва оби нӯшокӣ иборат мебошад. дар баробари ин ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи ҷумҳурии Сурия либосу пойафзоли зимистона, курпаю болешт, катихоб, хаймаҳо, ҷиҳози хоб, рӯйпӯшҳо, ниқобҳои муҳофизатӣ ва маводи антисептикӣ дастрас карда шуд. ҳаҷми умумии кӯмаки башардӯстонаи ҷониби Тоҷикистон ба мардуми зарардидаи ҷумҳурии арабии Сурия 50 тонна мебошад. кӯмак бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон омода гардида тавассути ҳавопаймоҳои махсус ба Сурия фиристода шуд. дар ин рӯзҳои фалокатбор барои мардуми ҷумҳурии арабии Сурия ғамхорию дасти кӯмак дароз намудан аз иқдомоти башардӯстонае мебошад ки дар сиёсати хориҷии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми меҳварӣ дошта аз талошҳои пайвастаи роҳбарияти олии Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ гувоҳӣ медиҳад. ёдовар мешавем ки 6 феврал дар ҷумҳурии арабии Сурия ва Туркия заминларза бо шиддати 7.7 балл рух дод ки дар натиҷа ҳазорҳо нафар ҷони худро аз даст дода ва ҳазорҳо нафари дигар маҷрӯҳ гардиданд. Нуралӣ Сафомуддин, Баҳодури Истам, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор.